мусобиқаи минтақавӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби махсуси намудҳои гӯштин ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмуъмин Раҳимов баргузор шуда, беҳтарин паҳлавонони ҷавонро аз 10 шаҳру навоҳии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба ҳам овард. Ёдовар мешавем, ки дар ин тадбири варзишӣ паҳлавонони ҷавон дар вазнҳои аз 50 то 100 ва ҷамъи 100 килограмм давоми як рӯз бо ҳам рақобат карда, варзишгарони муваффақ ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. таври сардовари мусобиқа Ҳасан Абдуллоев ба мо иттилоъ дод, иштирокчиёни даври ниҳоӣ имкон доранд, ки ба мусобиқоти ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ, ки рӯзҳои 19-20 декабр дар шаҳри Кӯлоб баргузор мешаванд, роҳхат пайдо намоянд. ёдовар мешавем, ки варзишгарони шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Данғара, Восеъ, Ҳамадонӣ, Фархор ва Муъминобод дар ин рӯз маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода, варзишгарон дар вазнҳои гуногун роҳхати даври ҷумҳуриявиро ба даст оварданд. роҳандозӣ гардидани мусобиқаҳои минтақавии интихобӣ аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб аз рӯи ҳар як намуди варзиш пеш аз мусобиқоти ҷумҳуриявӣ нақшавӣ буда, дар натиҷа танҳо варзишгарони касбӣ ва болаёқату муваффақ метавонанд роҳхати марҳилаҳои баъдиро ба даст оваранд. беҳтарин варзишгарон дар ҷанбаст аз ҷониби масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб бо нишону ифтихорнома қадршиносӣ карда шуданд.